ассалому алайкум мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастем. Муроҷиати ман ба президенти халқии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби Олӣ. Муҳтарам ҷаноб, оиди ду нафаре ки дасти қалоби худро аз ҷайби мардуми тоҷик намегиранд, Муҳаммад ТВ ва Беха ТВ. Муҳтарам ҷаноби Олӣ, мо чандин аворо кардем оиди ин ду қалобе ки ба мардумфребӣ ва дигар ҷиноятҳое ки дар хориҷи кишвар анҷом медиҳанд. мутаассифона ҷаноби Олӣ наворои мо ба гӯши мақомотҳои дахлдор таъсир накард. муҳтарам ҷаноби Олӣ, мо мардуми шариф Тоҷикистон аз шумо хоҳиш менамоем ки нисбати шахсоне ки ин ду қалобро ҷонибдорӣ мекунанд чораҳои дахлдори таъсиррасон анҷом дода шавад. Якум ҷаноби Олӣ, Беха ТВ намояндагони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия аз ВКД именно корманди УБО номаш Муҳиддин занг зад, гуфт Аюб ту қавли худро худ канду судӣ. Беха ТВ мошенник нест, ту тӯҳмат кардесӣ, ту дар ҷомеа хатар ҳастӣ. ду се нафаре ки тра дастгирӣ мекард дигар дастгирӣ намекунад. Агар ба ман мебуд ман тра делак мекардам. муҳтарам ҷаноби Олӣ, Беха ТВ ай аввал аз номи кормандони МВД гап мезад, то ҳозира гап задеса. Навор дар рӯи экран. Именно барои коррупсия. Муҳтарам ҷаноби Олӣ. бародари азиз, нафарои ки вазорати корҳои дохилӣ ҳамҷа тамошо мекунем, бачаҳое ҳастанд ки тамошо мекунанд, акҳое ҳастанд тамошо мекунанд. ай ҳамаи шумо як хоҳиш дорум, чӣ ба ки дига одамо зангтон бизананд ки дига одама бибина боро документча проверка кан проверка мекунен, занг мезанем, медонен бо система мекунен, занг мезанен барои ҳам коро хайхтон медем барои чӣ занг мезанем. дига одамо зангтон мезананд ба хаб мекунем. чӣ ба ки дига одаморо занг намезанен ки ҳамара мада назар надорам. нафарое ки занг намезанен ки мошинотона ки зад, ки бурд, одам бозиша мезгаварам, баъди бозӣ пристан дар кор ку ки мошинта ки зад, ки бурд, ки хурд, гиҷошид, чӣ ба меро савол намекунем. ҳамаи шумо хоҳиш мекунем, ҳаматон тамошо мекунем, мара тамошо мекунен, ҳаматон дар алоқаем бисёритон. чӣ ба дигаротон барои система боша, барои як кори дига боша, ира хеле неправильно нафаҳмем, правильно фаҳмем ки мара алами бадам када ягер ки либоти занг безем мо дар хизматем, на ки дигаро бошанд. чӣ ба баъди бозишон пресборсам ки мошинотона ки задак, ҳол видеош мебурд. муҳтарам ҷаноби Олӣ, дигам Муҳаммад ТВ 1 сол 8 моҳ пеш корманди Кдам дар шаҳри Левакан сарбанди пешина главни кабинет КД занг зад таҳдид кард ки Муҳаммад ТВ ра дигар чақа наша, видеоша удалид ки поша дар қиртақа мон. муҳтарам ҷаноби Олӣ, дигар чақа наша, аз номи раёсат гап зад, неки ма боварш накардам. муҳтарам ҷаноби Олӣ, мо сокинони шаҳри Левакан аз сиёсати корманди амнияти ҳозирина КД розӣ нестем. аз сиёсат хеле дур аст. муҳтарам ҷаноби Олӣ, мо сокинони шаҳри Левакан хоҳиш мекунем аз шумо ки корманди пешинаи Кдами шаҳри Левакан баргардад. сиёсатмадор буд, бо мардум гап мезад. муҳтарам ҷаноби Олӣ, чӣ тӯҳматҳое карданд барои корманди Кдами пешина, мо розӣ нестем. бо мардум буд, бо мардум сухан мекард, 24 соат кабинетшӯй буд. муҳтарам ҷаноби Олӣ, якҷон ташаккур. ман нисбати ду корманди мақомоте ки аз Беха ТВ ва Муҳаммад ТВ ҷонибдорӣ мекунед чӣ гуфтанӣ дорам. шумо як маротиба наворҳои гузаштаи ҷаноби Олиро тамошо кунед. шумо як маротиба савганди ҳарбиро такроран хонед ва худатон дар назди виҷдонатон, агар виҷдон дошта бошед, хулосатона бароред. чунки оё ин амали шумо дуруст аст ё не. Муҳиддин корманди УБО ва корманди амният дар шаҳри Левакан. шумо курнамак ҳастед. як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, як ояндаи муфаттиши ҷумҳурии Тоҷикистон, ман шуморо бахшида наметавонам.
من همیشه میخوام که در لب جناب ولی خنده باشه. ایرا ملت میخواه نه که ای دستی 3-4 نفری کونمک شما را بابی ما گپ شنیدیست. ایرا ما بخشیده نمیتونم. زوراتون کردم. دست پیش بار کردم. یکی شما کونمکا مرا نفهمید. من چیسنی یوریست هستم. من پرادرشین نیستم. من طرفداری حکومت هستم، با مردم هستم. جناب ولی سخن کردی بود که با مردم باشه. کونمکا کی بیدین؟ چی شیدین؟ بعد من شما را سلامتون میدم. بعد